ассалому алайкум, бинандагони гиромии телевизиони варзиш. Гурӯҳи эҷодии мо дар Алмусӣ дар академияи футболи Истиқлол қарор дорад ва беҳуда мо ба инҷо наомадем. Имрӯз яке аз менеҷерони бузурги аз Аврупо ба Тоҷикистон омадааст то ба мураббиёну дастандаркорони дастаҳои яъне клубҳои футболи Тоҷикистон дар бораи чӣ гуна ташкил кардани корҳои маркетингӣ дар инҷо ҳарф занад. Аз ин рӯ мо ҳам аз паси он омадем ва ҳоло медароем ба он ҷое ки ин машғулиятҳо мегузаранд. Клуби футболи Истиқлол ва академияи футболи ин даста дар самти омӯзиши намояндагони клубҳои футболи Тоҷикистон саҳми боризи худро мегузорад. Чанде пештар дар ин мавзеъ бо даъвати истиқлолиҳо мураббии шинохтаи собиқ Иттиҳоди шӯравӣ ва имрӯза Россия ки ба ҳар як мухлиси футболи тоҷик бо дастовардҳояш маълуму машҳур аст, Юрий Павлович Сёмин ташриф овард ва баҳри рушди касбияти мураббиён дар раванди омодасозию тамринҳо маслиҳатҳои муфид дод. Омадани боз як нобиғаи футболи Россия Қурбон Бердиев ҳам мисоли ин гуфтаҳост. Барояти клуби футболи Истиқлол ва мусоидатеро барои телевизиони варзиш имрӯз дар ҳамин қароргоҳи дастаи Истиқлол як семинари омӯзишӣ бо мутахассиси Фаронса доир намудем ва дастаҳои лигаи оли лигаи якум ва он нафароне ки ба футбол сару кор доранд даъват намудем ки як суҳбати хеле озод ва муфид гузарад ки ва мутахассисони ватанӣ онҳое ки дар самти футбол кор мекунанд барои худ як чизи нав гиранд. роҳбарияти клуби футболи Истиқлол дар ҳамбастагӣ бо телевизиони варзиш ба идоракунии футбол ҳам рӯй овард. Ба Тоҷикистон яке аз мутахассисон менеҷери аврупоии футбол аз Фаронса Паком Гоик даъват карда шуд. ин мутахассиси ҷавон солҳои зиёд дар Аврупо дар ҳамин самт фаъолият карда сипас ба Канада рафт ва баъди 3 сол ба кишвари Россия ташриф овард. бо 5 забон озод суҳбат мекунад ва дарсҳои касбии омӯзиширо барои дастандаркорони клубҳои футбол гузаронидааст. Не часто бываю в Азии, первый раз в Центральной Азии вообще, так что пока первые впечатления о стране очень хорошие. Спасибо, вижу, что ваш семинар проходит очень сумбурно и так много вопросов. Как ваше мнение о нашем футболе? Исходя из того, что вы слышали, вопросов. Ну, много вопросов были, вижу, что есть интерес от разных клубов, от людей, которые сегодня присутствуют. И я думаю, что будет интересно для них тоже обменять знания, это тоже возможность для разных клубов обсуждать о разных темах. И я вижу большой потенциал для развития, дальнейшего развития клубов Таджикистана и вообще футбола. дар Тоҷикистон дар семинар бо менеҷери аврупоӣ Паком Гоик намояндагони клубҳои лигаи олӣ ва якуми чемпионати мамлакат иштирок карданд. аз ҳама мавзӯе ки баҳсро соатҳои тӯлонӣ ба дарозо кашид, роҳу усулҳои ҳамкорӣ бо сарпарастон, самти маркетинг ва роҳҳои рушди дастаҳо буд. ҳозирин аз роҳҳои душвори ин масъала ибрози назар карданд. ҳатто фурӯши гузориши мустақими бозиҳо тавассути телевизион душвориҳои зиёд пеш овардааст. реклама ва намолавҳаҳои сарпарастон дар вақти бозиҳои лиги чемпионҳои Осиё ва ҷоми конфедератсияи футболи ин қитъа аз ҷониби конфедератсияи футболи Осиё иҷозат дода намешавад. чунин чорабиниҳо ба манфиати футболи тоҷик ҳастанд. имрӯз мо дидем ки директори муассисаи давлатии телевизиони варзиш Парвиз Нориён ин иқдомро пеша карда меҳмони яке аз меҳмонҳои қадрдон аз Аврупо омада ба кормандони соҳаи футболи тоҷик як дарси омӯзишӣ оиди ҷалб намудани сарпарастон ё ба истлоҳ спонсорҳо. ин фикр мекунам ки хеле иқдоми хуб ҳаст ва кормандоне ки дар соҳаи футбол кор мекунанд як баҳре аз ин мебардоранд барои худ. дар ҳақиқат бибинед ки душвориҳо дар ин самт хеле зиёд ҳастанд дар клубҳо. клубҳои мо агар гӯем ки аз мухлисон
сарчашмаи масалан маблағро нагиранд, аз куҷои дигар мегиранд? инҷо зиёдтар бояд ки тоҷирон, кормандони соҳаи саноат, кормандони тиҷорат ва кормандони он соҳибкороне ки дилашон зиёд ба футбол месӯзад ва на фақат ино бояд ки кӯмак кунанд, ино бояд ҳамкорӣ кунанд. масалан роҳбарони клубҳо вақте ки ба назди як тоҷир, як ба истилоҳ бизнесмен мераванд, аз он мисол пул талаб намекунад ё ки ягон кӯмак намепурсад. мо мехоҳем ки ҳамкорӣ, чӣ тавре мегӯянд, ҳамкорӣ мутақобилан судманд бояд бошад ва он тоҷир ё ки он бизнесмене ки кӯмак мекунад бояд ки аз футбол як баҳра бибарад, масалан тавонад ки тавассути футбол моли худ, хизматрасонии худро таблиғ намояд ва аз ин ба худ як баҳрие бардорад. خب клуби марказии варзиши артиш аз мухлисон фоида намегирад, яъне мухлисон кам ба бозиҳои шумо меоянд ва дигар роҳҳое ҳастанд ки клуби шумо маблағ пайдо мекунад? мо чӣ тавре ки шумо медонед 2-3 сол пеш мо бо ширкати букмекерӣ як xbet шаҳрномаи ҳамкорӣ доштем ва вақте ки ин ширкат сарпарастии тамоми футболи тоҷик ба ӯҳда гирифт ва аз ҳамкорӣ бо мо даст кашиданд ва соли қаблӣ ширкати формула 55 бо мо ҳамкорӣ доштанд ва имсол онҳо намедонам барои чӣ аз ҳамкорӣ даст кашиданд ва сарпараст ё ки ҳамкори ягонаи мо имсол ресторани Бухоро мебошад ки хеле кӯмакҳои хуб карданд ва дар ҳамкорӣ мо бо онҳо хуб кор карда истодем. дар дигар роҳҳо чӣ, масалан баровардани футболкаҳо, либосҳои варзишӣ клуби марказии варзиши артиш ё дигар? чӣ тавре ки шумо имсол медонед, бо иқдом ё ки супориши бевоситаи муҳтарам президенти федератсияи футболи Тоҷикистон Рустам Эмомалӣ бояд ки ҳамаи бозиҳо дар шомгоҳҳо мегузаштанд ва мутаассифона майдони хонагии футболи клуби марказии варзиши артиш омода набуд ва имсол мо маҷбур шудем ки бозиҳои худро дар шаҳри Ҳисор гузаронем ва аз ин лиҳоз мо натавонистем ки дар якҷоягӣ бо мухлисони худ ҳамкорӣ кунем ва як маблағи ба даст орем ва дар барномаи мо ин вуҷуд дорад. Мо аз солҳои баъдӣ ин корро ба роҳ мегузорем. Ну, вообще, такие встречи полезны всегда, да? Вот общение с умными, грамотными специалистами из других стран, которые имеют опыт владения маркетингом, вообще общей статистикой, да? Но мне бы хотелось сказать, что это мероприятие очень хорошее, продуктивное, принесет много пользы таджикскому футболу. Но с поправочкой хотел бы сказать, что на такие мероприятия надо больше приглашать директоров клуба, директоров стадионов, кто отвечает за бизнес, маркетинг. Вот, чтобы побольше было таких специалистов. дар ҳақиқат баҳс хеле зиёд аст. Ин албатта пеш аз ҳама барои ба даст овардани манфиат, яъне маблағ. бубинед чӣ баҳсҳои зиёде ҳастанд. Ин гуна баҳсҳо то ҳамин дам набуданд ё ки инҷо нав рӯй заданд? Буданду дар аввалин бор дар як фазои озод ин суҳбатҳо идома кард. Дастаҳо фикр мекунам бисёриҳо чизҳои навро ба худ касб карданд, омӯхтанд ва дар фаъолияти оянда метавонанд аз ин истифода баранд. Чхеле ки медонед, тими Истиқлол дар ин самт хеле кор мекунад ва таҷрибаи ғанӣ дорад. мо ҳам чӣ қадаре ки тавонистем ба ҳозирин ба ин касе ки дар ин семинар иштирок кард фаҳмонда тавонем ки мақсад чӣ аст. Мақсад ки ҳамин дар рушди футболи ватанӣ, дар рушди футболи тоҷик камеам бошад, бо як саҳми худро гузорем, то ки оянда футболи кӯдакон наврасон ва ҳамон сохтору структурае ки футбол дорем аз маркетинг, аз медиа, аз ин хеле вобастагӣ калон дорад ва тавонем ки ҳама тарафҳо, он касоне ки ба ҳамин футбол машғуланд, як ҳам фоида бинанду ҳам ҳамин ба футболи мо пешравӣ шавад.
میگن که کلوب فوتبال استقلال درآمدی خیلی زیاد میگیرد، اما از پخش گویم هم بازی‌ها که توسط تلویزیون پخش میشد، هم از آفریقا، از اشتراک در لیگ چمپیون‌ها و غیره و غیره، و با واسطه این هم مبلغ زیادی به دست می‌آورد. این چگونه است؟ نه این چون نیست، مبلغ زیاد نیست، اون یک مبلغی معینی است که برای فعالیت دسته از طرف آفریقا داده می شود. با اون مبلغ ناچیز است، با اون اگر قیاس کنیم با اویفا و اروپا، اما دسته ها حرکت میکنند که در همین مسابقه های باشگاهی آسیا برآمد کنند. هر قدری که زینه با زینه پیشروی شد، مبلغ هم از اون وابسته کلان دارد. در اینجا بحث شد که استقلال نمیتواند سرپرستای خود را در همین گونه گویم بازی‌ها ترغیب کند، رکلام کند. همون نظامنامه رگلامنتی که مسابقه های آفریقا دارند، در اونجا نوشته است که تنها همون سپانسر و همون سرپرستانی که از کنفدراسیون فوتبال آسیا است و اون مؤسسه هایی که همین پخش تلویزیونی همین بازی ها رو حقوق دارند، فقط آنها رو میتوان ترغیب و رکلام کرد. به نظر شما اگر پخش های مستقیم بازی های شما رو خریداری نکنند، شما چگونه میتوانید مبلغ به دست آورید؟ قریب که فوتبال در تمامی همون مثال گیریم دولت های پس شوروی اون فایده نمیبیارد، فقط وای دارد، خراجات دارد، نه ضرر نه خراجات دارد. در این رو خیلی مهنت کردن در کار و شرایطی مفید، شرایطی برای کار مهیا کردن در کار. فکر میکنن همه در راه درست است و آینده نزدیک دسته های تاجیکستان با همکاری با همون شرکت هایی که با این کارو مشغولن یک با مقصد خود میرسن. و نیاز سوالی آخرون، یکی از منبعهای اساسی درآمد دسته ها این مخلصان است، اما مخلصان در بازی استقلال کم هستند. شما میدونید اینجا یک چی گویم با زبان روسی مентالیتت است. در پایتخت های کلان اساسا مخلصان کمترند و در مناطق تابع مرکز ولایت ها دسته ها خیلی مخلصان زیاد دارند. فرض کردیم روشن کلوب است روشن و آنها میتوانند از همین حساب یک درآمد خیلی خوب بینند. این وابسته دارد از اون کاربری روبریت دسته ها به سمت کار با مخلصان. ما намояндаи нави сарпарастои дастаи клуби вахши хатлон ҳастем. мо як мақсад дорем, фақат обод кардани дастаи вахш аз хурдсолон сар карда ай школаҳои футбол. мо як мақсад дорем ки дар ҳамин вилояти хатлон дар ком шаҳру ноҳия майдонои футболӣ аст, дар ҳамаи ҳамонҳо тренерои футболро бурда ҷалб кунем. мақсади мо ҳамин футболи командаи вахшро танҳо обод кардан нест, ҳамаи мақсади мо ҳамин аст ки футболи тоҷикро обод кардан. ба ҳамин мақсад дар ҳамин дастаи вахш ҳастем. خب اینجا دیدید در وقت گفتگوها بسیار بحث ها درباره جلب کردن مخلصان به ورزشگاه هم بود. این مسئله در شما چگونه است در وحش؟ بسیار هستند یا کم مخلصان هستند؟ мухлисони дастаи вахш ҳама медонад аз аввал бисёр аст, бисёр мухлисои хуб дорем. дар ҳамаи бозиҳои хона сафарӣ моро дастгирӣ мекунанд. раҳмат барои мухлисо, беҳтарин мухлисо дорем. мухлисони мо пазмон шуданд ки стадиони мо ҳуй шавад. дар бозии ҳосилот дар майдони хонагӣ бозӣ мекунем. иншоалло боварӣ дорем ки майдони мо мисли майдони истаравшан и равшани кулоб пур аз мухлис мешавад. мо ҳамаи мақсадмон дар ҳамин команда кор кардан, обод кардани даста аст. чун президенти клуб Зайнулло Шарифзода ба мо фармон додагӣ аст ки дар ҳамин даста кадоме ки футболро метонад ҳамун бозӣ мекунад. мо дар даста ягон касро хотирбинӣ намекунем. شما گفتید که ما میخواهیم که همچنین اکادمی وحش رو کشویم. дар нақша ҳаст. мо ҳами камтар барои ин вақт дар кор. мо нав дастаро гирифтем, дасткита мушкилиҳои зиёд дошт. аз лига якум лигаи олӣ моро баровардан, игрокҳои нағз гирифтанд, камтар успеҳ накардем, камтар ба мо қин шид. ози мо мақсадмон ҳамин основной командамонро нағз кардан.
ҳамин дар байни дастаҳои лигаи олии дастаи асосии командаро мо камтар хуб кунем. Мақсадмон ин аст ки академияи бахшро кушоем. ҳакомгоҳе дар бораи идоракунии клубҳои футболӣ аъзои таҷрибаи клубҳои футболи Аврупо, самтҳои асосии фаъолияти академияҳои аврупоӣ ва меъёр ва сирри муваффақияти онҳо, таҷрибаи академияҳои футболӣ оид ба интихоби бозингарон, рушди бозингарон, сохтор ва вазифаҳои академияҳо, фалсафа ва методикаи таълимию тарбиявии онҳо, самтҳои афзалиятнок барои беҳбуд бахшидани фаъолияти академияҳои футбол, ҳамчунин машваратҳои муҳим барои академияҳо рӯ ба рушду тараққӣ аз мавзӯъҳое буданд, ки дар рафти семинар миёни иштирокдорони ин ҷамъомад ё худ семинар мавриди баҳсу омӯзиш қарор гирифт. Вы не удивлены, что наши команды не могут получать доход от продажи билетов и от спонсоров и тому подобное? Нет, я бы не сказал, что я сильно удивлюсь. Я знаю, что сам из Франции, я знаю, что нам повезло с экономикой, в общем тоже в футболе и так далее, что есть много ресурсов. Я знаю, что это не так во всех странах, так что я понимаю, что есть некоторые страны, где не так развито, надо вот работать к этой цели, чтобы это развивалось. Так что я думаю, это не удивление, но это только мотивация для будущего, чтобы вы это развивали и становились великой державой футбола. Спасибо. Еще один вопрос. У нас в Таджикистане все клубы подпишут контракт на 1 год. Как ваше впечатление? Может так разве? Но у нас в Европе по-другому. Как мы сегодня видели, у нас средний контракт длится 2,5 года. Обычно подпишут сразу же на 3 года, так что у нас более долгосрочный перспектив. Но это тоже зависит, конечно, от экономики, как строен бюджет и какие планы у клуба, насколько вперед они могут планировать свои ресурсы и свои финансы. Так что понятно, что тут по-другому, и поэтому, наверное, более краткосрочный перспектив в этом плане. И последний вопрос. После вашего семинара, наверное, будут какие-то рекомендации для футбольных клубов Таджикистана? Да, будут уже били сегодня и буду анализировать, если там какие-то области, в каких-то областях могут быть рекомендации, но я думаю, конечно, будут. И сегодня только начало общения, я думаю, что будет плодотворное общение в будущем тоже с клубами, с разными футбольными или спортивными организациями Таджикистана. البته در این مشغولیت‌هایی که اینجا گذاشتن بحث‌ها نهایت زیاد بودند. چیزهای نو رو ما هم آموختیم، از جمله من هم برای کار کردن در شبکه‌های اجتماعی بسیار چیزهای نو آموختم که اونجا میتوانم اون رو استفاده برم. یک درس بزرگی بود و من گمان میکنم که سالهای نزدیک الکی ورزشگاه‌های تاجیکستان پر از مخلصان میشود و فوتبال رو ما همگی دستگیری میکنیم. خیر دوستان گرامی.